ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва обунатчиҳои канали мо Арзон Тиҷикӣ. Дӯстон, имрӯз числа 19 август мебошад. Марҳамат, фақат якто трактор баҳри шумо. Трактори беҳтарин истеҳсоли Хитой ки кам истифода бурдагиаш соҳиби тракторро мехоҳад қайтадаги аст. Дӯстон, трактор номаш Юто мебошад ки 804-80 қувваи аспро дорад. Дар беҳтарин ҳолат кондисионер ҳамаш кор мекунад. Хулос 2024 сол нави пачка трактор дар даруни замин, яъне ки кам даромадагӣ 4 баллони пачка дорад. Дӯстони азиз, хоб трактор қарор дорад дар ноҳияи Вахш. Марҳамат дӯстон, нақша 120,000 сомониш мекунад ки боз гуфтагӣ муомилаи хуб дорад. Дӯстон, савдо мешавад дар назди техника. Аз номи ютуби сомонаҳои мо дӯстон гап занед, бо хости аъло боз гуфтагӣ ки арзонаш мекунем. Рафта трактора аз пеш бибинед, мотор патор ҳамаш 100% қоидавӣ кор мекунад. Ба кор тайёр. хулосаи гап дар ноҳияи Вахш мебошад. Нафароне ки аз ноҳияи Вахш трактори арзон гуфтагӣ бинед, Юто 804 истеҳсоли Хитой ки 80 қувваи аспро дорад гуфтагӣ соҳиби трактор. Хулоса гуфтем дӯстони азиз, 4 баллони пачка бе ягон камбудӣ, ҳамаи документоша дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр. Фақат яъне ки 120,000 ба соҳиби трактора мети, айпай даводав, айпай риск рӯзӣ мешавад, яъне ки аз пай кор мешавад шедунар. дӯстони азиз, нафароне ки трактори арзон гуфтагӣ биден, марҳамат шедунар, трактори Юто гуфтем, беҳтарин састена қарор дорад 2024 сол. Нафароне ки трактор хар бошед, дӯстон, срочно бо нархи арзон 120,000 сомон, 120,000 дӯстон, яъне ки намефурӯшад, боз арзон мешавад. Нафароне ки трактор хар бошед, дар рақами рӯи камера рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастӣ кор мекунанд 900 08 67 40. Дӯстони азиз, ин рақамҳои дастӣ ин бовна дар Федератсияи Россия ҳастанд. Рақамҳои дастиш Мегафон Лайв кор мекунад ва WhatsApp-аш +7 929 696 829. Дӯстони азиз, рақамҳои WhatsApp-шан 24 соат кор мекунад. Срочно пул дар курай, боз гуфтагӣ ки арзон мешавад. Састаяниш беҳтарин 2024 гуфтем 80 қувваи аспро дорад. марҳамат, нафароне ки трактор хар бошед, дӯстони азиз, дар рақами WhatsApp-шо метавонед муроҷиат кунед. Аз номи ютуби мо Арзон Тиҷикӣ ҳатман салом расонед ва маълумоти пурра аниқтари техникаро дӯстони азиз аз худи соҳибашон пурсонид шавед. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Худованд нигаҳбонтон бошад. хайр дӯстон.